به قلبم مرهمی دردی و درمانی به جانم سایه امید و ایمانی به چشمم جلوه پرنور. тамошобинони азиз, конференсия тамом шуд. мо хона омадем. инами қадар падарка аз тарафи духтаракои командамон гирифтем. нигоҳ кунед, рости гапа бугум, я бигем ки 17-18 дастаи гул доштум. дар рӯи саҳна буд. моро дар охир саҳна бировардан. хай мо истодем, ба уҷода бигем ки салютечем хелӣ кадан, хай хушрӯ кадан. ҳоли видеоша мемонам, бинед. ба фикрам пеша ё мешава видеои вай. ана айми саҳна фуромадам, гулом нест. намедонам, гулома гирифтан ҳавои бурдан. ана фақат нами ду даста гулма ба қаб кардам. тамом астадни гулоро ҳамаро бурдан. ана фақат ки и гул да пеши скаминкамон ба ҷои штагимон буд. ина и дастаи гули хушрӯи милни букет бигем. И собунай, инаишам собунай. иша духтараку аэропорт овардаги будана. иша якта старши директори команда Фарзонаҷон я овардак. инаира намедонам, хай дар номошуна намедонам киян. инаи хеле суратои мара портрет кардиян. баъд инаи сумучкара бигем якта духтараки старши вице-директорам овардак. бо куртам духтиян овардиян. ба ини хелира наставникам овардайма. хеле хулоса випким чам хеле истаге барои офисим иншоаллоҳи раҳмон. бо ини хелим овардиян. хулоса кӯчаҳои дедоним овардиян. компютер апамда дар рӯи саҳна поздравлят кардан. ина ёра духтаро барои хонаҳои ма овардиян. ҳазор раҳмати аллоҳ, худованд айшмо розӣ боша. раҳмат ки дар командаи ма кор мекунен, мара интихоб карден. миннатдории бепоёни худ ба ҳар яки шумо мерасонам. и бо чӣ гуфтанiyam, худованд илоҳинам партнёри компанияи Faberlic шавен. албатта ҳамара дасти холӣ нарафтам, ба дасти пур рафта будам. бигем ки ҳеҷ кам нестам, худо ба шукр ҳамаи чӣ дорам, лекин падарка бо як бигем внимания, эҳтиром, як ваи одама нишон метиҳада, қадри одама нишон метиҳад. миннатдории бепоён ма боис як бори дига ба ҳамаи шумо духтарои азизу меҳрубонам мерасонам. ина тамошобино бо як падаркае бигем ки қиматбаҳо ай тарафи вишесостоявши директормон Шеркузиева Фарзона рӯӣ кардиян мора. руководствои компания дар рӯи саҳна айноми Фарзонаҷон моя поздравлят кард. ҳазор раҳмат Фарзонаҷон барои беҳад браслети хушрӯд. умедворам ки дар конференсияи оянда бо званияи партнёрӣ шуморам табрик мекунанд. морам анами хел браслетҳои бигем қимат гирифта шумоя дар рӯи саҳна поздравлят мекунем иншоаллоҳ. тамошобинони азиз, подписчикои азиз меҳрубон, ногуфта намона ки имрӯз апай ма Раҷабова Моҳира элитни директриша маҳкам кард. даҳамо бигем конференсия нимхи 75,000 сомонаш додан. болои бойни ноутбука падаркаш додан. ина и бигем бо секрети худча дорад. дар болаш инаҳа элитни директор Faberlic Таҷикистан 2023. дидем чӣ хел бо болои нами қадар пул бо компания чӣ хел моро хурсанд мекунам. наставники апам кор мекуна худаш. инстаграм да сайт дора. тариқи телефон ай хона набаромада. ҳамаи инамиёро бигем сазовор шуда. бо роҳбарии руководствои компанияи Faberlic Таҷикистон Мавлуда Рахматовна. тамошобино, имрӯз бигем бо як рӯзи дигар буд. ана Зайнаб дар хонашон анамихе дастархони ба тамоми санъаташ бигем, ба тамоми нозукиҳош ҳама пухтупази дасти Зайнаба хӯрдем. амихе дастархони фасон када директорои командамона файрёд кард. ҳамқа ба мазза, ҳама чизи тоҷикона, гӯштои Тоҷикистон бо хел мекунам ба маззаи бадан.
гӯшбирён, шӯрбо, ош, чанд намуд авқот динбадим. хулоса шиштем то як нисфи шаба ҳама директоро қати шиштем, гӯдакиёмона нақл кардем, ана хандидем. Дар аввал мо чӣ хел кор дуромада будем, чӣ хел азоб мекашидем, ҳечиро намедонистем, ҳамаи ҳамдига гуфта хандидем. Аллакай Зайнаб гашта мерафтак. Иҷа уже мо рафтестем хонаи ма, қати апаи дигарим, иҷа пеши цирк, иҷа ҷое ки ма калон шудагиам. Бениҳоят Тоҷикистонмон, Душанбе, ватани азизмон бениҳоят зебо, ҳавои гарм, таги кирта, ҳама ҷо хушрӯ озода. Марҳамат, тамошо кунен, тамошобино, вақтои шуморо хуш кунам. Ана дар ватсапи ма апа ухарои азиз, кадометон ки навистагӣ буден ман дидагӣ набудам, метонен айсар бинависен, барое ки телефоном чӣ хеле шид ки як бора техника охи программа партов телефон полни айкормон телефон ма нав кардагим, мумкин смсои бисёрита надидам. Метонен бинависен дар ватсапи ма ки шумо навистагӣ буден, ма шумода ҷавоб метим оиди кор. смсои ҳар яктаи шумо барои ма бигем муҳимай. ҳар яктаи шуморо смсотона дар ватсапи худам интизором. Марҳамат, биёен ҳамроҳи ма дар командаи ма кор кунем. ما در دورت بگردم که شبها ناله کردم، نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم. به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی، ما در دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگیرد، نگاهم کن دلم آروم بگیرد. به پایم داده ای ماه جبینت، بمیرم قصه هایم کرده پیرت. کسی جای تو را هرگز نگیرد، نگاهم کن دلم آروم بگیرد. به پایم داده ای ماه جبینت، بمیرم قصه هایم کرده پیرت. ما در دورت بگردم که شبها ناله کردم، نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم. به سر سایه بمانی آخ کمی کن شادمانی، ما در دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگیرد، نگاهم کن دلم آروم بگیرد. тамошобинони азиз, имрӯз якта директори командамон анам хеле торти грандиозни барои ман пухтайроӣ кадай. Ана бо ина хеле полотенцаҳо кати вай дастархон, ина хеле мигем классная сумочка, кожаный, аҷоибот стильный, ҳамаш упаковка буд. Қати торт аҷоибот, неки на самом деле торти аҷоибот пухтай, мазаш олиҷаноб буда болош нестае ки на беҳтарин наставник Саидаҷон уқадата гилон маълум нестае, неки торти бигем ҳодиса беҳтарин торт мошалло. ҳазор раҳмат рухшонаҷони қанда асал барои қадрдонӣ карданат. бениҳоят торти зебои аҷоибот пухтай мошалло. тамошобина имрӯз 24 ноябр. ассалому алайкум ҳаматонда. рӯзи вайда парчами милли таҷа мошина намеистанда пешафа мо садбарг омадем майда чайда харид кунем. ҳамиҷа ба тамошобинони азизу меҳрубон, ҳар рӯз хонаи мо доставка, курьерский доставка, ҳар рӯз доставка бовар мекунен. ай директоромон инаира бо якта старши директори командамон ҳози курьерский доставка кадай. ҳазор раҳмат директоро. клубника в шоколаде, ина самое главное қадри инсоният. ҳазор раҳмат духтарои азиз барои падаркотон. диден подписчико чӣ хел фабрилик зиндагии одаморо дигаргун мекунад.
ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. қариб як ҳафта мешавад ки ма дар Тоҷикистонам. ирӯз саҳар кати апам хеле оталай сирхак тайёр карда, аҷоибот нонои бамаза нигоҳ кунед, ҳама килҷои дидонӣ беҳад бамаза. имрӯз тамошобино қариби бегаҳ моро якта директори командамон салон кушодак дар повороти Алмосӣ фарёд кардагӣ буд. баъди обед ки буд, мо саҳар қатӣ чӣ омадем, отама хабаргирӣ рафтем, қатӣ апам да каса да такси, ба мина такси сусера гирифтем, то даҳани дари хонаи отама рафтем. отам 96 сола, лекин ба қувват. хай отам зиндагиш 100%. хай бо рафтем хабар гирифтем, шиштем то баъди обеда соатои 10 саҳарӣ рафтагӣ будем. то баъди обеда хела шиштем, чахчах кардем. иҷа раҳои хонаи мо, раҳои қишлоқи мо, ҳай қариби шаҳри навда мутаваллид шудагем. ҳамунҷо рафтастем. ана иншоалло бо рафта айдарун ҳавлиё мона, ҷои бигем ки мо зиндагӣ кардагӣ будем то як солагӣ мара, ҳама ҳамҷора видео кардагӣ мемонам, тамошо кунед. با قلبم مرهمی دردی و درمانی، با جانم سایه امید و ایمانی، با چشمم جلوه پرنوری یزدانی. پدر جان معنی زیبای انسانی، پدر خورشید، پدر مهتاب، پدر یک اختر نایاب، پدر ساحل، پدر دریا، پدر چون گوهر کمیاب. میدوه چول میگیره، نه خوشرود میزنه که چهارمغز هولم هستم. با کجا شما؟ 37 سال عمری من اینا همه چهارمغز هستم. پیش من یه کلام بودم. ممکنه 50 سال شده باشه. چهارمغز کلام 50 ساله. این گواه کبی راحت داره در افتو. وقت اوجه سگ بوده مویره نگه کرد. برو من دیدی خیرت نرفتیم. واقعست می برو من. بگی خشرون تویونه نمالیشه جانم شده گیری با قلبم مرهمی دردی و درمانی، با جانم سایه امید و ایمانی، با چشمم جلوه پرنوری یزدانی. پدر جان معنی زیبای انسانی، پدر خورشید، پدر مهتاب، پدر یک اختر نایاب، پدر ساحل، پدر دریا، پدر چون گوهر کمیاب. با قلبم مرهمی دردی و درمانی، با جانم سایه امید و ایمانی، با چشمم جلوه پرنوری یزدانی. پدر جان معنی زیبای انسانی، پدر خورشید، پدر مهتاب، پدر یک اختر نایاب، پدر ساحل، پدر دریا،
پدر چون گوهر کمیاب و قلبم مرهمی دردی و درمانی و جانم سایه امید و ایمانی و چشمم جلوه پرنوری یزدانی پدر جان معنی زیبای انسانی پدر خورشید پدر مهتاب پدر یک اختر نایاب پدر ساحل پدر دریا پدر چون گوهر کمیاب و قلبم مرهمی دردی و درمانی و جانم سایه امید و ایمانی و چشمم جلوه پرنوری یزدانی پدر جان